Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Духтарои хушрӯ, ҳамаи шумо медонистем, ки Саида Раҷабова дар командаш барои вип консултантош сета ҳаҷи умра мондагӣ буд. Имрӯз мо сертификатошо тайёр кардем, қати пулошон дар ғолибон мерасонем. Қурбонова Гулноза имрӯз ҳамроҳи мо ҳастанд ва мо мехоҳем, ки дар ин кас чанд савол тиём, барои ки бисёр одамое буданд, ки боварӣ надоштанд, ки мо ҳамин ғолибонро нишон метиҳем ё ки ҳамин ғолибонро мо мисол пулошро метиҳем ё ки ҳаҷ равон мекунем. Аз сабабе ки числаи мо ба ин кас туғрӣ нагирифт, ин кас гуфтанд, ки мода хай пулоша тиём, мо худмон мерем. Боз якчанд савол метиҳем шуна. Гулнозаҷон, шумо вақте ки фаҳмидем, ки ғолиби ҳаҷи умра шудем, чӣ эҳсосот доштед? Ако, эҳсосот ҳозир дар ҳамун дақиқа, дар ҳамун вай соат ҳозир наметавонам вай карда, лекин беҳад ҳаяҷоновар буд. Вақти занг задан ҳам апаи Саида, ҳам вай, тамоман боварим набуд. Ай тарафи наставникҳо ҳам занг задан, вай, ҳаҷи умра буридагием, вай, хай, дар ҳаяҷон мондум, вай кардум, рост гап, шокда монда будум. Шумо чанд қаши дар компания Фаберлик кор мекунед? Я 9 моҳ шуд, гӯем, 10 моҳ ҳам, хай. Шумо набори кастрюлотро нагирифтед? Ман ҳамин набора вақти розыгрыша дида будум, якду наздиком медаромадан, мегуфтанд, ки эй, хелай то қарздор шудем, то хеш вай бафтем, ки хай, биё, як бор, гуфтам, шанси худ ман даст надода, ҳамин вай даром даромад. Вай розыгрыши кастрюлёда ҳашт каталог гуфтан, 100 баллӣ кунед, 100 балл. Вақти тамом шуд, ма ҳамин кастрюлёра гирифтем, ай тарафи ҳамин компания рафтем. Вақти бо кастрюлёра гирифтем, дидем качествош, ҳама вайша, боварим бо дукарата шуда. Дар вақти ҳамин ҳашт каталог давай кардан, хай, чизои даркории компания барои ҳами хонада лозима чизоро ман истифода бурдум, ҳамаш маъқул шудагиан. Баъд кастрюлёра бо гирифтем, вай кардем, дубора боваримон вайтар шуд, зиёдтар шуд. Шумо аз коре, ки дар компания ҳозир кардастем, пушаймон ҳастед? Не, не, чӣ ба пушаймонӣ? Компания ба мо фақат фоида овардаю зарар не. Рости гап, ягон ҳоли зарарша ман то ҳечена надидам. Наоборот, дар муддати кӯтоҳ бо иқа соҳиби ихе чизо ва ё ҳамин тамоми розыгрышҳои ҳамин ва ё да бисёри чиёда мешуд, ман боварим намеомад. Ҳамин одам то хай вай намешуда, бовар намекарда. Баъд ай рӯзе ки хай бо ин розыгрыш да вай бурд кардем ё ки манам чизои компания, ман намедонам, хай, манда ҳамаш маъқулай, ҳамаш вая. Мошоалло, насибтон кунад. Худованд бо директори компания Фаберлик шава, звания. Раҳмат, ҳозирашта консултанти шаш. Консултант, соҳиби ҳаҷи умра шудагиай, соҳиби кастрюло. Худованд тез тарак директор шава, бо айда пулои нағзам кор кунед. Шумода барори кор, иншоалло, ҳозир пултонам метиҳем анава и вайтона, сертификатона. Раҳмат, Исмоилаҷон, шумодаам раҳмат, апай Саидадаям раҳмат барои розыгрышҳои вай мекард. Ҳақиқатан да боварим чандкарата шуд. Рости гап, на танҳо ма, хеш таборомам, наздикомам ҳамашон вай карданд, ки қоил шуданд, ки ҳамин розыгрыш ваё дурӯғ нест. Барои ҳамин раҳмат, апаҷон, шумодаям, апай Саидадаям. Инаи пуле, ки шумо метавонед, ки ҳаҷ равед, насибтон кунад. Раҳмат. Ё ҳаҷ меред, ё ки хай, бо ягон мушкили зиёд дошта бошед, мисол, мушкилитонро ҳал мекунед. Худованд бо директоршон бо ҳам хатои нағза кор кунад. Раҳмат, апай Моираҷон, аз Саломат раҳмати бошед. Калон.